Тамошобинони азиз, акция рафтестай арамин вечерний платье бад киртои туркида марҳамат ҳози ҳамаша нишон метим. Кассе ки омаданияй ҳами қатор ҳамаша я нархшид. Ино 1200 сомон будан 650 сомон шидаган. Марҳамат ина 1500 1200 буд 650 сомон шид. Марҳамат ина кассе да дар кора духтаракон нависен дар ва как доставкатон мекунан ё ки биёен. То ами сирха я ами нарх. Ина то ина ми сирха 650 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин айҷа. Баъд нигоҳ кунен. Инами тарафта ҳамаш ипекои қиматиян аз 1000 боло будан. Ҳозир 850 сомон шудан. Бинен чӣ қадр хушрӯан. Кадомеша гирен ипекои туркӣ 850 сомонӣ. Духтаро рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Нависен бо маълумоти бештара чун шумо да метиян. Духтаракои хушрӯ кассе ки ангоркагир буд инами куртои ангоркаи фасона акция кардагиян 200 сомон. Марҳамат дигара светкошам аст ҳозир нишон метиян. Инами зимистонда беҳад хубай сезон шонай духтаро гулоша бинен чӣ қадр хушрӯан. Акцияи беҳтарин рафтестай 200 сомонӣ успет кунен бо гулоша бинен аҷоиботан. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвозаи 122 магазина 122 магазин ряди магазинои шишагӣ хушрӯгишона бинен 200 сомон духтаро. Рақамашон ҳаст. Агар омада натонен бинависен хучун дар ва как доставкатон мекунан. Тарои хушрӯгии ангоркара бинен ҳамқа фасон ҳозир ай пеш нишон метем тона устиноша хча акция рафтестай 250 сомона 250 сомон кардаган на устинакошон. Ина материалшон королевский велюра ай устиношу эйвайш бошад. Диден ангорка ай комбинированӣ кардаган беҳад хушрӯ. Инами расветкош марҳамат бинависен размерош ҳастай дара доставкатон мекунан. Агар ки хитон омада натонен духтаро нависен дара ва как доставкатон мекунан. Иҷада чанд гулош будай диден чӣ қадр хушрӯчаян. Мана беҳад фасон сезони ҳамин ояд духтаро 250 сомон ягон ҷо рафтандаям варианти беҳтарин. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза айҷа 122 магазин ряди магазинои шишагӣ. Тамошобинои рабинен и тройка будай хушрӯча бори туркӣ акция рафтестай чанд сом каден 500 сомон турецкияй тройкаи хушрӯ духтарако марҳамат ина касседа дар корай рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Инаи цветам ҳастай ай цвет ози мо даштаге инаи цвет шоколад мешам доран 500 сомон духтаро. Баъд медонен иҷада бо дигар намуди двойко ҳаст. Инорам акция кардаган ози нишон метем. Нигоҳ кунен инаи бори бишкека ира чанд сом каден як дона монда будай 450 сомон кори дастӣ рафтаgai беҳад хушрӯ. Нигоҳ кунен 450 сомон иш. Ана баъд инаи туркиё инаи двойко чанд сом буд пеш ина 700 сомон будан ҳозир 500 сомон кардаган турецки тоза вилвет беҳад двойкаи хушрӯча. Мана материалша бинен ҳеҷ намешава 500 сомон. Ана баъд бо иҷада бренди фирдавс дорана уна ҳиҷобош буд ку ҳавая киртош духтаро диден чӣ хел хушрӯ иҷада бо замочек дора. Ира 300 сом кадена иам хушрӯ 300 сомон. Марҳамат духтаро бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза айҷа 122 магазин ряди магазинои шишагӣ. Ҳатман омада тамошо кунен борошона хушрӯи платьёшон. Ина ё чандан ана 1000 сомонӣ эспира оригиналош ина 1000 сомон. Мана касседа дар кораи рақамашон ҳаст. Катихчонам суҳбат шавед. Духтаракои азиз иҷада акцияи либосои туркӣ рафтеста инаи двойко турецки тозаян леки яктаю дутаи мондагиян. Мана марҳамат агар кассе успет куна нархҳои пешинаш чанд сум буд ира 600 сум буд ҳозир чанд сум шид озир 350 сомон кардагиян. Марҳамат озиҷа чанд намудуш аст нишон метем 350 сомон. Бозори Корвонай тарафи ина ҷинсовкашам аст тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 122 магазин инаи двойкачашам хушрӯ будай ё ҳеҷ намешавана. Мана диден турецки иноям 350 мана иноям 350 сомон ҷинсшам манаишам 350 сомон. Наворда хушрӯ найда бошен духтаро бинависен суратошам мепартояндтона интихоб кунен тамошо карда интихоб кунен. Ина ё чанд суман 800 сомон. Я бор ба қад нишон тенам ина иам хушрӯ тофтестай бинен турецкияна вайра бинен хушрӯ вай турки 800 сомон.
марҳамат биён. Айни чанд сомай? Манай. Иш 350 сомон. Хулоса турецки либосо акция. Корейский балх буромадай духтаро нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ. Ҳам қабо блеск метя. Нархи ино чанд сомай? Ҳамаш кори дастӣ рафтагиай духтарако нигоҳ кунед 650 сомон будай. Марҳамат ина касседа дар корай. Ҳатман биёен бозори Корбон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза духтаро. Марҳамат 122 магазин. Иҷада бо куртои ипекам дорад. Ни ипеко чанда? 850. Ино 800. Ҳамаша двойкаям астай киртаям аст. Ҳамаша ипекора 850 сомон кардан. Анами хел без рукавко ҳастай духтарако нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ. Турецкиан кам мондагиай 450 сомонӣ кардагиан. Айсобе ки кам мондагиай духтаро ба назар бигирен. Ино қимат будан. Ҳозир боша аксияда 450 сомон штагиай. Иҷада бо инаи намудошам ҳастай. Инаи коричневиёям ҳаста. Инаям хушрӯ духтаро. Ина куртко ҳаст. Ина ино 1000 сомон. Мана ино 1000 сомон. Хушрӯ будая? 1000 сомон духтарако. Без рукавкара фасониша диден? 1000 сомон. Ана баъди курткаош чанда? Ина иш курткаеко. Туркиян ҳамаш. Ина ино 800 сомон. Мана 800 сомон. Кори дастӣ дора қафоша бинен чиқа хушрӯвай. 800 сомон. Тоза курткачаи туркӣ. Ана баъд бо иҷада без рукавкаош аст ё чандан? Ана ино яктаи мондай 700 сомон. Иш чанд? Инаи остиндорш 800 сомон. Бе остинуш 700 сомон духтаро. Марҳамат биёен турецки. Айнаи тиграк чанд сомай? Як дона мондагиай 650. Ина як дона мондай 750 сомонда медодиям. Мана биёен бо айпеш бинен борошона хушрӯ. Раз продажа духтарако нигоҳ кунед. Инами кирто кам мондагиай 100 сомон кардагиан. Леки кам мондагиай. Ина ба назар бигирен. Баъд метонен биёен духтаро. Марҳамат бозори Корбон. Бо дигар намудошам нишон тен. Бозори Корбон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 122 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Бисёри вақте распродажа нишон метем. Бисёрш кам мондагиай. Ма гап мезанам наборода духтаро. Марҳамат ина успетки каден биёен бигирен. 100 сомон накадо меша мегирен. Киртачои фасон 100 сомони шидан. Мана бинен инами қадарай. Ёям 100 сомон. Мана ёшам 100 сомон. Диден? Инами куртоям 100 сомон. Аи бо расветка доштай диден? 100 сомон. Аи тарафиш чанд сомая? Ина ино 150 сомон ай. Ана бо 200 сомон доран. Иш Туркияй 200 сомон. Хулас ҳар хелай. Ина 150 сомон диден? Турецки фасон. Инаям 150 сомон турецки белмандо духтаро. Айнаи 180 сомон. Мана распродажа рафтестай дар инами 122 магазин. Байни 3-ю 4-ум дарвоза тарафи пажарка. Беҳад буракои хушрӯ доранд акция кардан. Ина ёро 200 сомонӣ кардан диден? Фасонак.